тез ёд гирифтам. Муҳит. Банка салёни агурсе медонед? Банка салёни агурсе. Ҳамин дарони банка ҳамин агурса кушидага, ҳамми ҳамин агурсо, ҳамун бодринко як хел салёни ай. Якта шур, якта ширин нест. Ин чӣ гуфта гап? Окружение, қандата зан. Сета нишона аст ояндаи шумо, нависед. Сета нишонае ки ояндаи инсона тақдири одаме месозад. Сета нишона аст. Якум устози ту кист. Шумо метавонед ки любой инсона пурсед. Сета савол тед, сразу мефаҳмед ҳаёти ояндаи вай 10 соли оянда. Ҳамин чӣ мегӯн яснавидуши будан дар кор нест ки ин чиза фаҳми. Ҳамин сета савол тед, сразу мефаҳмед ҳаёти одам чӣ хел мегузарад. Оянда 10 соли умраш чӣ хел мегузарад, сразу мефаҳмед. Якум саволе ки додан дар кор, устози ту кист. То есть у кого ты учишься? Кто твой наставник? Устози ту кист. Дуюмин, кадом китоба ту хонда устоди? Китобе ки ту мехони фикрронии ту месозад. Сеюмин, кто тебя окружает? С кем ты общаешься часто? Атрофи туба ки аст? Ё рафиқи ту ки аст? Агар ки атрофи туба одамои тавоно бисёр бошад, ту тавоно мешӣ. Одамои илмдор бисёр бошад, ту илмдор мешӣ. Одам вайрон мекунад. Анами сета чӣ нишонаи ояндаи инсон аст? Барое ки одам бузург шад, бояд ки одам коваду ҳамон ҳунари худованд додаги ҳавая ба пеш барад. Диққат. Диққат. Ҳар як инсон ба 204 та ҳунар аст. Научно доказано. Неки ҳамин якташа худованд ту ба додаги зиёдтар. Абу Али ибн Сино ба додаги ки табиб бошад. Фирдавсӣ ба додаги ки нависанда бошад. Дига диққат кардастед. Ҳар як инсон ба нек ҳамон ҳунар додаги, неки ҳамон ҳунара ту агар ки ёби худат ба ҳавая зиёд кунӣ, ту таърих ба мемонӣ. Чиба ки ина худованд додаги. Ту ҳавай ба вақтата сарф кун барои ҳавая ба пеш бурдан, тараққӣ додан. Неки аз сабабе ки одам нафсаш калонай, доимо исунзанак мекунад. Як кас мошинфурӯшӣ ка биё манам мошинфурӯшӣ кунам. Як кас хонасозӣ ка биё манам хонасозӣ кунам. Як кас либосфурӯш ка биё манам либосфурӯшӣ кунам. Одам ин хел гумон мекунад. Постоянно вазифаи шайтон чӣ? Одама фикраша хӯрда дигарро ба бурдан. Чиба ки вай роҳе ки вай ба мисол ҳунара худованд додагай, вай ҳунар қати вай бисёр хизмат мекунад мардум ба сабаби ҳамин хизмати кардагиш вай ҷаннат ба мефурохт. Ман бисёртар омӯхтам одамое ки дар дунё машҳур шудаги ҳастанд. Любой инсоне ки ҳамин вайаш ёфта гирад, индивидуалности худаш ёфта гирад, вай бизатинад ҳам машҳур мешад, ҳам ба ҳунар обрӯманд мешад, ҳам сарватманд мешад. Чиба ки ҳамина худованд додаги. баъзе одам ба финансист ба қуввата худованд додаги. ту 1000 кунӣ ки вай ба дуруст намебудӣ. Мухаммад Али вай великий боксёр, худованд додаги. Брус Ли великий. Чиба ки худованд ҳамон ба вақташа сарга ҳама зиёд карда рафт. Барамон ҳамон чиза ёфтан дар кор ки ту ба худованд додаги ай. Якта бача ай бине дега ҳамон баъзан сатила мунда мезанад, шерои ҷиме мехунад. Тамом Россия машҳур ай. Аз Тоҷикистон ба фикрам узбек ме тоҷик мебаша фарқаш не. Ҳава индивидуальный. То есть он делает то, что никто не делал до этого. Ки фаҳмид? Нафаҳмид ё фаҳмиде? Ҳавай машҳур ва бисёртар мешиносанд нисбати шумо. Мумкин шумо бинед ки хандатун гирад. Не ки ва ТВ программа ба даъват мекунад, телевизион ба шумо не. Мазмуни гапи ман чӣ? Индивидуалн аст. Якта одам касал шуду. Духтуро гуфтанд ки доимо ҳамин наздики аз шаҳр берун зиндагӣ кун ки кислород зиёд бошад. Ҳар пагоҳи рӯзӣ мегашт. Просто пеши ҷангал барафта мегашт. Ҳамин либосош ба ҳамин ҳар бор ки мира мегардад мебиёд, бисёр вай алафу вай ҳар чӣ мечаспид. Агар кӯсор гардид мечаспад ку алаф. Як рӯз ҳар бегоҳ меомаду мешиста ва тоза мекард. 2 рӯз 3 рӯз тоза кунанда ки нигоҳ кунад липучки. Липучка аст ку нигоҳ кунед курткаотон ба мечаспад ку.
туфлиотуна мешисба ку. Як бор ду бор се бор ава нига карду дида бурмода ҳама омӯхта липучка сохт заводи калонтар миллиардер. тамоми чизе ки дар дунё ҳаст одамои оддӣ ихтироъ кардаган, одамои доно не. тамоми чизое ки дар дунё ҳаст. ин аҷоиб. просто ҳамон чиза бовар карданат дар кор, ҳамон чиза апаса шуданат дар кор. всё ҳамон чӣ меша. шоколад несле хӯрдагиам бор мене чӣ хел пайдо шудаги аст. дар франсия фақат рождество аст ку кусок шоколад медоданд. якум шоколад дар франсия пайдо шудаган. раге ку маргарин мефурӯхтанд Советский Союз ба хотират омад килограмм қати. ҳамон хел шоколад медоданд кусок. ба ами кусок шоколад медоданд. рождество ба табрик мекардан якдигараш. кам бошад ки шоколад хунаш боварда ширини камбағалам боша бояд ҳаракат мекард ки ти якдигараш ба ширини худо ба қурбон ба аст ку ширини ти нигоҳ медоданам оно. ҳамин одам аз сараш базад ки ҳамон вақте ки шумо кусок шоколад даст омадед ҳамаш неудобна. ҳамина сараш базад ки ҳамина хушрӯ карда удобни карда ти беҳтар неми. просто ҳамина коғаз пеш карда дод тамом. ки фаҳмид? миллионни пул. миллиардная компания. барои сарватманд шудан якта фикр бас аст. ҳамаги якта фикр. зиёд не. шумо слишком ракета изобретать не надо, чтобы космос летать, чтобы успешным быть. Один два мысль. Деки ҳамон фикр сари ҳарчута одам намебиёд. барои ма агар ки саратон якбор небор ҳамин хел фикрҳои необычни биёд, аз пасаш шавед. ина худованд додаги шумо ба. ки фаҳмед? ки фаҳмед? ҳаёт ин выбор аст, решение. ман ҳаётам ба 5 та выбор кардагӣ ки умри мана дига кард. якумин вақте ки сета вуза ман партофтам, гуфтам ман пул надорам, Россия рафта мехонам. партофтам чиза. якуме решение. Дуюме решение. Когда принял решение, что больше никогда не буду черная работа работать. Сеюме решение. Вақте ки ман банкроштам 174 одам ба қарз бафтидам, принял решение. Я буду платить, вернуть каждому из этих людей эти деньги. Хотя я не брал эти деньги. Я не знал даже их. Ман дома вообще намешнохтам даже. ҳар чизе ки ҳаёти шумо ба ҳаст, имрӯза ҳаёт, ин ҳамон натиҷаи пешанги қарори шумо кардагӣ. коре ки шумо карданед имрӯз, худатон ҳамон решение қабул кард ки ҳамин кора мекунам. худатон вибор кардед. шаҳре ки шумо зиндагӣ мекунед, худатон вибор кардед. оилае ки шумо доред, худатон вибор кардед. партнёре ки шумо кор кардед, тепер акун недовольнаед, худатон вибор кардед. коргаре ки тепер акун худатон недовольнаед, худатон вибор кардед. кредиту қарзе ки доред, худатон вибор кардед. тақдир дига ҳай, вибор дига ҳай. тақдир ин аст ки шумо мард таваллуд шудед, шумо ин ба ягон дигаргунӣ кардан наметоед. ҳамин оила ба таваллуд шудед, шумо ин ба дигаргунӣ кардан наметоед. ин тақдир ай. рӯзи мурдани шумо ин тақдир ай. ҳаст чанд та фарзанд мекунед ё намекунед, ин тақдир ай. не ки чӣ хел зиндагӣ мебарад, ин тақдир нест. ризқа худованд аз пайдо шудан метиҳад. мо медонем шумо хатек худо метиҳад ризқа. қурбон ба нестаги 4 та чизе метиҳад ку 120 рӯза шудани кӯдак дар утроби модараш метиҳад ин чиза. ман ҳамин хулособ омадам, не ки худованд дурусташи медонад. ман намедонам дуруст менён нест. ман ҳамин хулособ омадам. ҳозир шумо ойлик мегиред ку, мисол ягон ҷо кор мекунем, ойлик мегирем. ҳамин хел не? ҳама ойлик мегирад. ҳамин корхона ҳамин коргараш ба ойликаш метиҳад. не ки баъзе ҳамин коргаро ҳама ойлика саришта карда, ҳавая приумножат карда метод, баъзе он наметод. ки фаҳмид? диққат. ҳамон ризқам ки худованд додагӣ, ман ҳамин хулоса омадам ки ҳама ба метиҳад ки ту аз гушнагӣ намурӣ. ту наметои мурдан то рӯз буд нашад. ҳамона метиҳад. не ки агар ки ту ба илм бошад, ту ҳамона приумножат кардан метоӣ. ки фаҳмид? вау! ки фаҳмид? худованд вақте ки дуо мекунӣ, ту ба шанс метиҳад, возможност метиҳад, саломатӣ метиҳад ки ҳамин кора кардан тоӣ. ту ҳамон хел баъзе одамои хуб қати во мехӯронад, сабаб мешад, шароит метиҳад. не ки
برای که این возможность استفاده بری علم در کار. возможность خداوند میده، نه که علم نباشد تو استفاده کردن نمیتونی. من مثال من چندین آدم یاد میتیم، نه که یکم خیشم نمیاد که من یادش دیم. همون با خدا نداده است که این возможность استفاده بر. کی فهمید؟ دقت. حس کرده استودی؟ این به حد ضروره. این به حد ضروره فهمیدنش. پیدام تی دالشه.